дуруд ба ҳар яки шумо мухлисон ва тамошобинони ҳамешагии телевизиони варзиш. Аз охирин дидори мо дар доираи барномаи ману варзиш расо як ҳафта сипарӣ шуд ва ҳоло нашри навбатии барномаро пешкаши шумо мегардонем. Барномаи мо дар атрофи шахсони алоҳида сохта мешавад. Мо имкон медиҳем ба варзишдӯстдорон то аз маҳорати худ тамоми Тоҷикистонро дарак диҳанд ва худро муаррифӣ созанд. Меровари кишвар ҳастам ва шурӯъ мекунем. аз хабарҳо оғоз мекунем. Ла Лигаи Испания оғоз гардид. Рақобат барои чемпионӣ бениҳоят шадид аст миёни Барселона ва Реал Мадрид. Ва дар ин давр Барса натавонист ки бар Севилья зафар ёбад. Мухлисони Реал албатта ки шоданд. Реал Мадрид дар сурати пирӯзӣ бар Сосиедад дар ин давр бо Барса аз ҳисоби имтиёзҳо баробар мешавад ва тамошои ҳар даври баъдии мусобиқа ҷолибтар мегардад. бозингари мунтахаби Фаронса ва бошгоҳи Монако Вессам бен Йедер акнун вақти холӣ бениҳоят зиёд дорад. Лигаи яки Фаронса ку лағв гардид дар ин мавсим ва ӯ ба боғи ҳайвонот рафтааст. чӣ нишон додани аст бен Йедер бо ин видео? Чӣ? Шераи пасима? Шери ҷамаим. дар бораи як ситораи дигари олами футбол акнун сухан мекунем. Криштиану Роналду кӯшиш дорад ки худаш ба писари калонияш машқ диҳад ва Криро хоҳиши зиёд дорад ки писараш, ки номи ӯ низ Криштиану Роналду аст, дар оянда ба мисоли падараш ситораи футбол шавад. иборае ҳаст. Табиат дар фарзандони нобиғаҳо истироҳат мекунад. Яъне аз ягон шахси дастон фарзанди ба мисоли падараш набаромадааст. Писари Зинедин Зидан Энцо Перес як вақт дар ҳайати ҷавонони Реал бозӣ мекард. ҳоло куҷост? Писари ҳамлавари мунтахаби Олмон Юрген Клинсман, Ҷонатан Клинсман, дар ҷустуҷӯи дастаи нав аст ва чунин ҳолатҳо дар футбол бениҳоят зиёданд, аммо боз паҳлӯи муқобили ин вазъият вуҷуд дорад. Каспер Шмейхел, Федерико Кьеза, Ҷастин Клёверт, Тимоти Веа, Маркос Алонсо ҳама фарзандони собиқ футболбозони машҳури дунё ҳастанд. ҳамаи онҳо то андозае муваффақанд. шояд ки дар оянда Криштиану Роналдуи хурдӣ низ ба мисоли падараш дар сатҳи арзанда дар футболи касбӣ баромад кунад. медонед чӣ гуна видеоҳои ладбардории одамон, хусусан ҷавонону наврасон дар интернет пайдо мешавад? эй ман як кор кардам метавонам ич кам метавонам. Биё ту камера кӣ. Baseball trick shots. Wait. мехоҳед ки саратонро ҳеҷ гоҳ дард нагирад? На дору лозим асту, на рафтан ба қабули табиб. танҳо нағмабозиро бас кунед. аллакай 50% ҳалли масъала мегардад. дар футбол бозигарони найрангбозу фитнаангезро қариб ки ҳеҷ кас дӯст намедорад. Неймар ба маҳорати ӯ ҳама кайҳо даст бардоштаанд, аммо бо дигар амалҳояш дар майдон зиёде аз мухлисон ӯро қабул надоранд. ба мисоли бозии чемпионати ҷаҳонии 2018 даври ҳаштякниҳоии зидди Мексика, Неймар пас аз расиши кӯчак аз ҷониби бозигари мексикоӣ 5 дақиқа дар замин тазоҳур мекард, гӯё сахт лад бардоштааст. чунин нақшофариро ҳеҷ кас хуб напазируфт. аммо чунин амалкард берун аз майдон бисёр хандаовар аст ва ҳатто роҳи гирифтани рақамҳои телефони хонумон. We can't be doing that round here, right? You can't be fanning people out on that pitch, all right? So I'm going to have to give you a yellow card for that. Okay. All right? Can you write your number there, please? Okay. дар дунё магар адолат ҳаст? ҷавоби муайян ба ин суол вуҷуд надорад. одамоне ки бо ноадолатӣ рӯбарӯ мешаванд ба ин мафҳум умуман боварӣ надоранд, аммо дар яке аз бозиҳои ҳаваскорон дида мешавад ки адолат дар зиндагии ҳар як одам вуҷуд дорад.
барои ҳамин ҳатто дар майдон ҳам хислатҳои одамгарӣ рафтори шаффоф ва инсонвор бояд дошт. вақте ки дар кӯдакӣ ягон гуноҳ мекардем модар ҷанг ҳам мекард, аммо маълум буд ки меҳру муҳаббати ӯ беандоза аст. аммо падар мошини мара кӣ харошид? ту каниҷа биё. як гурӯҳ одамоне ҳастанд ки номи фристайлер доранд. бо ту ба таври боварнокарданӣ бозӣ мекунанд, аммо футболбози касбӣ нестанд. байни ҳам батл, яъне рақобат мекунанд ва тамошои он воқеан диққатҷалбкунанда аст. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. окей Google, ин навраз кур аст, худро ба девонагӣ андохтааст ё видео сохтааст? мутаассифона ба суоли шумо системаи Google ҷавоб гардонда наметавонад. дӯстони азиз, барои шумо чӣ метавонад аламовар шавад? барои ман бисёри чизҳо, масалан хӯрокхӯриро анҷом диҳам ва телефонам занг зада маро ба ташкилӣ даъват кунанд. бо дӯстон маслиҳати дамгирӣ кунем ва ман худи ҳамон рӯз бемор шавам. барои футболбоз аз ҳама аламовар ҳолатест вақте рақиб тӯбро аз байни пойҳояш мегузаронад. аммо вақте ки ин корро зидди ту духтар мекунад, метавон ба фаъолияти варзишӣ нуқта гузошт. дар хурдӣ яке аз филмҳои дӯстдоштаи ман убоини футбол буд. фикр дорам шумо низ он филми истеҳсоли чинро хуб ёд доред. барои шахсони надида мефаҳмонам. коргардон кӯшиш карда буд то кунг-фуро бо футбол омехта созад ва дар Хитой дӯстдорони ин кинофилм то ҳол ҳастанд. акнун бевосита назар меандозем ба наворҳои ирсолкардаи мухлисони барнома. Алишер Футуров наворҳои бародарашро равон кардааст. бародари ӯ Аброр Футуров дар сатҳи касбии бокси тайландӣ баромад мекунад ва дар кишвари Федератсияи Россия дар дуюмин баромади расмии худ ғалаба ба даст овардааст. Дамы и господа, единогласным решением судей победу одержал боец синего угла. мутаассифона наворҳои худи рақобат ирсол нашудаанд ва агар муаллиф айни замон моро тамошо карда истода бошад, хоҳиш мекунам машқҳои бародаратонро ба навор гирифта ирсол содед. ба таври ҳатмӣ дар нашрҳои навбатӣ мо нишон хоҳем дод. чӣ тавр кӯдакро шиноварӣ карданро ёд медиҳанд дар мо медонед. ба ҳавз мепартоянд ва савқи табиӣ бояд кӯдакро наҷот бидиҳад. ҳамин тавр шиновариро ёд мегирад. қаҳрамони навбатӣ ба таври зайл кӯдакеро турниккаширо омӯзонда нест. дар кишвари мо айни замон кроссфит маҳбубият ва машҳуриятро миёни мардум пайдо кардааст. кроссфит ин системаи машқҳои пуршиддати ҷисмонӣ аст, ки тани одамро қавӣ мегардонад. машварзони яке аз толорҳои варзишии шаҳри Душанбе рафти тамринҳоро ба навор гирифтааст.
дӯстони азиз, дар ин ҷо нашри навбатии барномаи ману варзиш ба анҷом мерасад. Фаъол гардед ва ба ана ҳамин рақамҳои мо тариқи телеграм наврҳои муаллифии варзишии худро ирсол кунед. мо дар нашрҳои навбатии барнома албатта ки онҳоро ҷой хоҳем кард. меровари кишвар будам бо шумо ва то нашрҳои баъдӣ аз паси варзиш мешавем. хайр.